ҳамада салом алайкум дӯстон, муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо. имрӯз рубрикае ки бояд рӯзи душанбе мешид. Бале, ҳафта буд нашидаи, ҳоло ҳам дер накардем. Чӣ рубрикае? Дӯстдорои ин рубрика албатта ки медонанд. Криминални расследванияҳо. Агар мухлиси барнома бошӣ, лайк мондана фаромӯш накун. Лайкҳояту нишон медиҳад ки чӣ гуна зуд мебарои ин барнома ва ё ин ки не. лайк мондана фаромӯш накунед. Баъд як хабари муҳим оғоз мекунем. касе ки зиёрати хонаи Аллоҳ карданияй, шумо метавонед ки ин кора ба ширкати Қори Фарух анҷом битин. Ин шахс ба маърифӣ эҳтиёҷ надорад, бисёриятон мешиносен, ҳамчунин дар канали ман баромадагӣ буд, дар як барнома иштирок кардагиай. Ба рақамҳои дар рӯи видео буда муроҷиат кунед дӯсто, роҳбаландои бо таҷриба доранд ки ҳамаро ба шумо мефаҳмонанд. Ҷойҳои муқаддаси Макка ва Мадинаро ҳамчунин метавонед ки гашта зиёрат кунед, сайру гашт кунед. Нархҳошон хеле ҳам дастрас аст ва коршон босифат. Агар касе ки аз рӯи экран рақам чида натавонад дӯсто, ҳамчунин ман рақамҳоро закрепид мекунам дар якум комментария дар поёни ссилкаи веб канал. 7 августи соли 2017 ронандаи мошини хӯроккашонӣ ба назди дарвозаи асосии маҳбаси ноболиғон дар шаҳри Сан-Бенита, штати Техас меояд. Ронанда дар назди дарвоза меиста ва ба посбон мефаҳмонад ки аз як ширкати хӯроккашоние ва бояд бореро фуроракӣ аз тарафи маҳбас дархост карда шудагие. Посбон аз ин кор ҳайрон мешавад ба хотири оне ки ягон кас огоҳиш кардагӣ набуд ки имрӯз бор бояд биёранд ва ба ғайр аз ин ӯро бо бештар ҳайрон мекунад оне ки дар ин борҳо чӣ буд. Яъне ки як намуд хӯрок ҳастай бо номи фахитас, маҳсулот барои тайёр кардани ҳамин фахитас буд. ба мисли шаурма танҳо дигар хел печонда мешавад. Дар умуман бигем печонда намешавад. Бо печони шаурма мешавад. Тасаввур кунед ки барои тайёр кардани ин гуна хӯрок 400 кило маҳсулот буд. Мумкин шумо савол тиҳед ки чиш дар ин ҷо ҷолиб буд барои посбон ҳадди ақал худи чунин хӯрока яъне ки фахитас намедоданд маҳбусода. Ва факти дигари ҳайронкунандаш оне ки худи маҳбас пешбинӣ шудагиай барои 100 одам. дар он вақт 50 одам дошт тақрибан. Акун шумо мефаҳмед ки 400 кило маҳсулот чӣ қадар хӯрок мешавад барои 50 одам? Не албатта. Ва факти дигараш ки худи фахитас. Чунин хӯрок намехӯрданд маҳбусо. Тамоми ҳолатро дида посбон ба ронанда мегӯяд ки мумкине ӯ суроғаро барои расонидани чунин бор хато карда бошанд. Ва дар ин лаҳза ҳолат бозам ҷолибтар мешавад вақте ки ронанда муайян мекунад. яъне ки ронанда мегӯяд ки не, ӯ хато кардагӣ нестай. Ӯ ҳамеша давоми аллакай 10 сол мешавад ки ба ҳамин суроға чунин маҳсулот меорад. 10 сол. албатта ки дар чунин ҳолате ки ҳам ронанда ва ҳам посбон ҳайрон буданд, ронанда ба ёд меорад ки дар ҳуҷҷатҳо нишон дода шудагиай рақамҳои якум шахс барои расонидани хӯрок дар вақти дархост кардан. ва номи ин шахс буд Гилберто Эскамия. баре посбон ин шахса мешинохт. ин ҳамкори ҳамин посбонай ва дар ҳамин маҳбас кор мекунад. хеле ҳам муддати дароз, тақрибан 15 сол. гап сари он меравад ки маҳз ҳамин рӯз ӯ дар кор набуд, назди духтур рафтагӣ буд. дар ин кишварҳо пешакӣ номнавис мекунӣ ба назди духтур рафтана, навбате ки омад давида меравӣ, чунки хеле ҳам мушкилай. мисол дар Британия ма барои дандон тафтиш кардан як чанд моҳ пешакӣ номнавис мекунам. дар ин ҳолат администратор тафтиш мекунад хароҷоти маҳбаса ва чизе ки ӯ муайян мекунанд ҳамаро ба ҳайрат меорад. маълум мешавад ки Гилберта ҳамчун ду шахс зиндагӣ мекард. рӯзона дар вақти кор ҳамчун коргари беҳтарин шахсе дидимаш бошад, ба мисли Лангулию Момаҷон. яъне чӣ хел? ҳамин қадар коргари хуб буд ки сардорош ба ӯ бовар мекунанд дархост кардани хӯрокаро барои маҳбас. чӣ гунае ки гуфтем рӯзона дигар кор мекард, шабона дигар кор. шабона баъди кораш тағйир меёфт аз коргари хуб ба Момаҷону Лангулӣ. яъне ки ба фурӯхтани маҳсулоти хӯрока. шумо давлакай мумкин дар ин ҳолат дигар пайдо нашавад савол ки фурӯхтани кадом хӯрока медонед, на? яъне ки роҳи бизнеси ӯ чӣ гуна буд? чӣ гунае ки шумо медонед администратсия ба ӯ бовар кардагӣ буд барои дархости хӯрока ба маҳбас. яъне ки усули тиҷорати ӯ ҳамин буд ки аз ҳисоби пуле ки аз тарафи маҳбас ҷудо мешавад барои хӯрока
ба ғайр аз хӯрокае ки барои маҳбас дархост карда мешавад, бо дархост мекард ҳамин гуна маҳсулотро барои фахитис, чӣ гуна ки дар аввал гап задем, ва ин корш давом ёба муддати 10 соли охир. Чӣ гуна қавақт намеқапанша. вақте ки дархост мекуна, ҳангоме ки бор меоя, ба дарвозаи асосии маҳбас норасида мошина манъ мекард ва хӯрокҳоро ба мошини худаш мегзаронид. Баъдан мефурӯхшонд. албатта ки дар давоми ин 10 сол хеле ҳам муштариҳои зиёд барои дархост кардани чунин маҳсулот пайдо кардагӣ буд. Аз ин ширкат мегирифт, давоё мефурӯхт. албатта дар давоми 10 сол бо чунин усули тиҷораташ аз $1 миллион зиёд кор мекунад. ин бо ҳисоби хароҷоти маҳбас. вақте ки ӯ мефурӯшаш ба дигаро гаронтар мефурӯша ку. пас фикр мекунед чӣ гуна ӯро дар давоми 10 сол қапида натонистанд. маълум мешавад ки роҳуш усулош хеле ҳам хуб буда. дар як кор ҷолибӣ дигаш мемонад ки чӣ гуна маҳбас дар ин қадар давоми сол чунин хароҷоти калона натонист фаҳмида. ба хотири оне ки якумаш тафтиш кардагӣ нестанд. сабаби дигараш метавонад ки хароҷотҳои маҳбас зиёдае ва аз ҳамада муҳимтараш оне ки аз 1 миллион ё ин ки 1 миллион агар дар як лаҳза гум шава, мумкин е ки тез фаҳманд. лекин фикр кунед ки дар давоми 10 сол чунин маблағ оҳиста кам баъдан чунин ҷамъ шудега ҳама як бора шудеги неста ку хай яка иш чӣ гуна боша набоша иш муҳим нест. муҳимаш он аст ки чӣ гуна нақабиданша то иқа вақта ва чӣ сабаб шид ки имрӯз қабиданаш. гап дар сари он ки ӯ бора дархост кардагӣ буд на ин ки 7 август, яъне ки рӯзи расонидани бор, 7 сентябр. менеҷери ширкати боррасонӣ хато мекунад моҳа ва бор ба маҳбас мераса он рӯзе ки Гилберта дар ҷои кор набуд. мувофиқи дархости Гилберта бояд 7 сентябр меомад ё 7 август меоран бора. дар ин ҳолат Гилберта медонад ки ин момаҷон неста ё ки лангули неста хича сафед кунад ва гуноҳа ба кала мегирад. ҳамин гунаи кори хича мефаҳмонад ки ҳамаш оҳиста аз корҳои хурд оғоз шудагиае. ва вақте ки одам бифаҳмад ки ба ҷавобгарӣ кашида намешавад ҷинояташ, медонед на иштиёш калон мешавад. аз ҳамиам чунин мешавад. дар натиҷа ӯро 50 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд. тасаввур кунед шумо ҳолата посбони маҳбас дар маҳбас, гаҳе пушти зину гаҳе зин ба пушт. бале дар ҳамин ҷа дӯсто барнома ба поён мераса. аслан ман чунин барномаҳоро хеле ҳам дарозмуддат мекунам, лекин айни замон ман кор кардаистам ба як проекте ки бояд дар веб канал бароя. ӯ ҳам алоқамандӣ ба чунин барномаҳои расследованиҳо дорад, лекин камтарак характериш дигарае. мисол дар ин барнома агар ман гап занам ҳодисаву воқеаи рухдодагира, дар оҷа ман таҳлил мекунам рафти бозпурсии ҷинояткора. чӣ гуна ҷинояткор ҳаракат мекунад ки ӯро дастгир накунанд, дар вақти гапзанӣ чӣ гуна усулҳо истифода мебарад то ки дурӯғаш бигзара ва дар ҷавоб чӣ гуна муфаттиш ҳаракат мекунад ки дурӯғи ӯро фош кунад. мақсад барномаҳое ки дар ҳаёти шумо лозим мешавад, маълумотҳои шумо ба даст оварда метавонед, на танҳо барои тамошо кардани шавқу завқтон. дар умум худи веб канал ҳамин гуна канале ҳастае ки на танҳо ба хотири шавқу завқ тамошо мекунӣ, балки маълумоту дониши ба худ мегирӣ ки дар ҳаёти ту дар асл ҳам метавонад ки лозим шавад. ссилкаи веб канал бардоро дар рӯи экран ба наздикии ман проекта буд мекунам ва мебароя ва беғаз аз ин проектам бо дар оҷа бисёр чизҳое ҳастае ки шумо обуна шавен зиқ намешен. оғоз кардагии мо веб канала муддати хеле ҳам дароз шид. лайк мондан ҳатман фаромӯш накунед дӯсто. дар видео фикрҳои худтона ҳатман бинависен. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.